ассалому алайкум ҳамватанои азиз, бо шумо ҳастам Ҳусайн Нуриддинов аз канали Фикри шумо. Ҳамватанои азиз, ҳамин навро падилиса кунед, шояд як хоҳари мо, як апаи мо, як модари мо ба ҷои кор таъмин шаванд. Иншоалло кори сабаба мегирем. Модаро дар даруни агарод мисол ҳархела корҳо ҳаст. Палот рӯзи кори 1500 русӣ дар шаҳри Екатеринбург, агар дар райони Чкаловский ботанический район, улица Шорса-Белинского, центральни улицаҳои Екатеринбург агар бошед, дар ҷои мақсад зистатон омада мегирад. Як дизайнер ки мо ҳамкорӣ дорем. Ман номеромо мемонам, метавонед дар WhatsApp нависед, метавонед занг зада бошед. хоҳаро, модаро, боз кор ҳаст барои хоҳаро, апаҳо, модаро ва бародароам метавонанд шаурма марокканская мақсад. Ман номеромо мемонам, бародари азиз, занг занед, иншоалло ба ҷои кор хоҳем таъмин кард. Барои агарод ба кор кардан 1500, дар шаурма 1600 бо премия хоҳед официально кор мекунед. Питания бепул. Мақсад телефон мекунед, ман номерои дакория ба шумо мегӯям. Ва дизайнермо мақсад номераш духтар аст, ман номерошо намемонам, номераи худман мемонам. Серьёзна касое ки мисол хоҳишманди кор кардан доред, ман номеромо мемонам. Занг занед, иншоалло ба ҷои кор таъмин мекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Ҳамин навро илтимос падилиса кунед, ба дигарон расонед. худатонро эҳтиёт кунед. боқӣ дар амони Аллоҳ. ассалому алайкум.